Ассалому алайкум, шаҳрвандони кулли Тоҷикистон. Хитоби ман ба Насриддинов Хайрулло Бориевич, шаҳрванде ки дар саҳифаҳои интернетӣ аз озодӣ иззат амон талаб мекунад. На танҳо озодӣ ба ӯ мегӯяд, балки сафири Тоҷикистон дар Россия таъин карда шавад. Ман ба шумо чунин гуфтанӣ ҳастам: Насриддинов Хайрулло Бориевич, ман якчанд вақт пеш дар саҳифаи интернетӣ шаҳрвандеро дидам ки маъюби гурӯҳи якум аз пушти иззат амон шудааст. Вақте ки ин шаҳрванд ба вақти ҷароҳаташ иззат амон омада худро муаррифӣ мекунад, ман вай, гӯё ҳимояи ӯро мекунад, лекин 300 000 рубли ин маъюби бечораро мегираду ғайб мезанад. худатон қазоват кунед ки ин порахӯр, ин фиребгарро мо чӣ гуна намояндагии Тоҷикистон, сафири Тоҷикистон дар Русия таъин мекунем. Ин ягон имконият надорад ва имкон ҳам дошта наметавонад. хитоб ба кулли шаҳрвандони Тоҷикистон: фаромӯш накунед ки равобити иззат амон бо ҳизби назҳади исломӣ, собиқ ҳизби мамнӯъшуда дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аз ҳамин ҳисоб аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки тарафдории ин як наҳзатиро накунед. бародарои азиз, ин як наҳзатӣ мебошаду халос. имрӯзҳо дар саҳифаҳои интернетӣ ҳар қадам шинос шудан мумкин бо фиребгариҳои иззат амон. ягон касро бе гуноҳ қонун ҷазо намедиҳад. бо ҳаминро гуфтанӣ ҳастам. паноҳи ҳаматон ба худо.